салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон навори имрӯза аз духтаро либосҳои школни аллакай сезони либос мактаби сар шудай. Ина духтаракон навора мегирем аз бозори Корвон, 13 дарвоза, магазин чанд буд? 57 магазин духтаро доставка низ дорам. Ма рақамҳои савдогара мемонам, маълумоти бештара айхчон мегирен. Нархо сар мешавад духтаро, ай 40 сомон. Иҷада вибр ҳахре тоқа инош 40 сомон ёки 110 сомон иса ряди дидагитон ай 40 сомон сар меша. Иҷа 85 сомон ҳозир доран духтаро, чизе ки нишон метим 85 сомон ай. Да иҷа духтаро чизе ки мебинен 95 сомон ай. Вибрш беҳад калон, ҳам барои талабои мактаб, ҳам барои студентҳо. Маълимодам ҳаст духтаро ҳамчунин. Иё 110 сомон духтаракон нигоҳ кунем. ҳам студентуда, ҳам синфҳои 10-11 хонуда духтаро 110 сомони. Вариантошо беҳади бад бисёре кам ай наздик мурда нишон метиён. Марҳамат када бинен. Ина духтаро материалошон хеб беҳай. Баъд пиҷако доран духтарако, пиҷако чанди? Пиҷако ай 200 то 300 ай 200 сомон то 300 сомон ай нархошон духтаро, ҳам остин бе остин доран, ҳам остиндор доран духтарако, барои маълимо, барои студентҳо духтаро. Хулоса бо вибри калон, касе дар кураи марҳамат метоне заказ кунен, доставка тамоми ҷои Тоҷикистон доран духтарако. Баъд юбко ҳаста духтаро, иё чанди? ай 100 сомон сар мешад то 140 сомон ай духтаро. Касе бозор омада наметонан, марҳамат метонен заказ кунен. Диден че вариант бисёре. Возни рячам нишон метим бинен. Сарафано чанди? Ай 200 сомон то 250 сомон духтарако. Нигоҳ кунен сери. Баъзе мактабо ҳастай ҳама ягона либос мепӯшан сери. Баъзе мактабо ҳастай чорни цвет мепӯшан ягона. Ина чорни размерош ҳамаш ҳастай духтарако. Баъд ёмна симни мепӯштагида духтаро ина ҳастай. Ҳама 3-4 модел доран хулоса сарафанчик. Баъд юбкои холигӣ ҳастай. Юбко чанди? Иҷа ай 100 то 140 сомон ай духтаро. Нигоҳ кунен. Кадомаш мақбулай скриншот када рақамҳои савдогарда партоен. Маълумоти бештара ай савдогар худаш мегирен духтаро.